салом алайкум дӯстон бинандагон ва мухлисони доимии шабакаи Сафархон ТВ. рӯзи як шумо бахайр ва шуд бошад дӯстони азиз ва дар навори имрӯза худо хоҳад шахмат меояд бародаро. ана и верантай хе катак кадагияй ҳами угл сар кадем скоҷданай намиҷа зада михел то онами угла омадем. хостум пешай ана скоҷданӣ навор кунам ва пешкаши шумо бигардонам. бисёрият мепурсидем ки ҳамин шахмата ба чанд свето мешавад зада ба дилхуш свете ки клейн вибр кунам ба он свето шахмат зада метем. ана хонадор ҳозир ба свети савз вибр кардагия шахмат аст. савзи фиолетови қати ё савзи сиёҳ қати худо хоҳад мезанем. хай ҷада треза инҷа дар меояд. ана ай угл чӣ хеле гуфтем зада омадестем. исмиш нозада исам хеле содагиай айнаи угл зада мерем насиб боша меемҷа дар треза ҷанбасиш мекунем. исмиш бо где-то 1 метр вори фарқ мекунад 92 сантиметр мақсад баланд бардоштагия катакаина. хулоса дар ҳами хела як лав шахмат зада скочора мерем тайёр мекунем баъдан рангава шпакиловка қати мезанем ба эмулсия не дар шпакиловка колер медозем ранга тайёр мекунем баъдан шахматча мезанем мерем. ина бардориш хеле дай судаен. ина бародаро ҳозир скотча задем ранги сиёша задем то ами роста омадем. ана ранги савз тайёр кардем. ранги савза сателмон савзи баланди бад меояд савзи салати меояд. колери номери 12 ина дар як сател 4 дона колер дохтесем дар нами асате 20 килои шпакиловка 4 та колер дохтесем. худо хоҳад ака аяму лав сар мекунем савза зада меоем нигоҳ мекунем чӣ хел меояд. якам бора шахмата ба свети савзи салати задесам ба он хотире ки хонадор вибр кардагия ами шахмата ба савзи салати хонадор вибр кардагия ба ҳамин хотир савзи салати қати мезанем ба оранҷови бежви карешни ана лимони шахмат задагиам ба савз назадам то ҳозира. ҳайс нишмондагия исноли ишкор накардем фақат амон қай скоҷ задем аямуҷа сар мекунем мезанем баъд болош краска меояд бояд амиҷаша бизанем дар автор яъне макунем краскаш кунем то краска қоқ шуда бо исноша мезанем. хай бо мезанем иншоалло навор мекунем пешкаши шумо мегардонам дастгира фаромӯша мекунем лайкора мемонем. ина бародаро шахмата пони задем тамом кардем. ана чӣ хел гуфта будем свети савз қати меояд. болоша рисунка буровардем паталока ина басен свети лимони савзи салати ана савзи баланде хай плинтусора задем уголокошам задем ҳамара тайёр қоидави плинтусои палавои краскашам полкем ҳама тайёрай ва бисёрият мепурсидем ки ами рисункара чӣ хел мезанӣ ва тарзи заданша наворка бародаро дар наворои пешина ҳаста ки чӣ хел рисунка мезанем адметка мемонем чизе ки ҳаст ҳамаша суда карда фаҳмондагиам. касоне ки меҳмони нав каналда медорен рисункора мебинен каналда подписация кунен дуруни каналда видеода дорен боло барен таъда ҳастай як где-то 50 ё 56 видео поёнай мақсад тарзи коркард ҳамаш сода кардагӣ фаҳмондагияй метавонем бидурен вақтона тамошо кунем ёд бигирем тарзи шахматзанира ва касоне ки мехоҳем намхе ремон карданӣ васаи мода муроҷиат кунем нашоти нарх наво суҳбат мекунем ва ки ҷои нархҳомон тоғри бигира ремон там мерем бародаро ва касоне ки мехоҳем намхе ремон кунем шахмат бизанед ба нависонед иншаалло ки худмон тарзи коркарча нишонтон метем ва мефаҳмонедтон ки чӣ хел бизанед. хонао пони тайёрай дастгира фаромӯш намекунем бачаҳо чия дар канал обуна мешем ва касоне ки меҳмоне дар канал ҳатман подписация кунед видеоро подлиса кунед дар имо ватсап ва лайкора монед ва фикрои худтонро метавонед бародаро дар комментария бинависонед ҳамин шахмат мо чӣ хел омадагия свет паталокаш қати стена гуфтагия ё не краска пол ҳамаша як фикрои худтонро бинависонед ва комментҳои ҳар яки шуморо мехонам ва фикрои шумо барои мо муҳимай бародаро. ана плюс минуси хидмона ай комментҳои шумо мо мефаҳмем ва худованд нигаҳбонтон бошад то наворои ояндаи Сафархон ТВ.